возбудители беҳтарин барои мард кадом аст? тест тамомкунӣ дар мард аз асаб мешавад ё аз рӯи ягон беморӣ? фоидаи имбир ба мардонагӣ, куркума, хуч, равғани каду чӣ гуна аст? Чӣ кор кунем ки писардор шавем? Фоизи 0 фарзанддор мешавад? ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умаразиф ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз проекти 100 савол ба доктор Умаразифро давом медиҳем ва саволи 31 сар мекунем то саволи 40, яъне ба 10 саволи шумо ҷавоб мегаронам. Агар саволҳое ки пешина мо ҷавоб дода будем барои шумо шавқовар бошанд, метавонед наворҳоро дар зери ҳамин навор пайдо кунед. Ссилкаи онҳоро ман мегузорам. Хуб, пеш аз шурӯъи мавзӯъ мехоҳам ду эълони муҳимро ба сами шумо расонам. Якум ин ки рақамҳои клиникаи Евромедро ман ҳамавақт рӯи экран мегузорам. Инҷо шумо мебинед WhatsApp дорад. Метавонед ба WhatsApp-и мо нависед, номнавис кунед, ба назди духтурони клиникаи Евромед биёед. Ба назди ман бошад ва ё ки дигар духтурон. Ва дуюм эълон бениҳоят эълони хуб аст барои шумо дӯстони азиз. Мо аз ин пас тасмим гирифтем ки барои шумо бо талабуши шумо дӯстони азиз, аз ин пас дар ҳар як навор як корт не 3 корти клиникаи Евромедро барои шумо тақдим кунам. Яъне бо ин корт ҳар касе ки соҳиби ин корт мешавад, дар инҷо ташхиси ройгон навиштагӣ шудааст, метавонед ба клиникаи Евромед биёед. Аз ташхиси чӣ ман бошад, дигар духтурони клиникаи Евромед бошад, озод ройгон мегузоред. Ташхисҳои шумо, табобатҳои шумо куллан бепул мешавад, ройгон мешавад. Барои ба даст овардани ин корт дӯстони азиз, ҳатман шумо бояд дар канал Якумашки обуна бошед, ҳатман ба ин навор бояд лайк гузоред ва дар комментария ягон чиз бояд нависед. Ҳар қадаре зиёд нависед, ҳамон қадар шанси шумо зиёдтар мешавад. Хуб дӯстони азиз, оиди натиҷаҳои он дар телеграми ман ки дар зери ҳамин навор ҳаст, метавонед хабар ёбед. Хуб, биёед мегузарем ба саволи 31. Саволи 31 менависад ки фоидаи имбир ва куркума, хуч, равғани каду ба мардонагӣ чӣ гуна аст? Фоида мекунад ё ки не? Ман рости дӯстони азиз, ин саволҳоро аз ҳамон комментарияи шумо мехонам. ҳамон ҷое ки шумо менависед, ман мехонам ва барои шумо навор мекунам. баъзе бемороне дорам ки вақте назди ман меояд бо шикоятҳои заифии мардонагӣ ё ин ки бефарзандӣ, мегӯям ягон тавбат гирифтагӣ ҳастӣ. Ҳаст авлодҳое ки 6 сол шуд бенаслӣ дорад, мегӯям ягон тавбат гирифтагӣ ҳастӣ, бо ҷиддӣ мегӯяд ки доктор, ман тавбат равғани хирси намедонам дар моҳтобшаб шикоршудагӣ истеъмол кардаги ҳастам, равғани кадуро бо имбиру куркумаву ҳама чизо якҷоя кардагӣ бо асал истеъмол кардаги ҳастам тӯли 2 сол я сол. Ман рости ҳайрон мешавам ки ин бародар аз ин тавбати ҷиддӣ нест. Шумо духтур рафтагӣ ҳастед? Мегӯяд не. Дар тибби исботӣ ин чизҳо дӯстони азиз қабул нест, яъне на ба тестамокунӣ, на ба заифи мардонагӣ ва ё ки на ин ки ба фарзанддоршавӣ умуман кӯмак наверасонад. Ин чизҳоро бовар накунед. таҳқиқотҳо бениҳоят кам албатта ки вуҷуд доранд, вале вуҷуд доранд, то ҳанӯз исбот шудагӣ нестанд. Чизҳоро фоидааш ба он чизое ки мо номбар кардагӣ ҳастем. Агар шумо проблема дошта бошед, эректилная дисфунксия дошта бошед, заифии мардона ё ки тестамокунӣ ё ки бенаслӣ, шумо бояд рафта сабаби бемории худро муайян кунед ва табобат гиред. баъзеҳо мегӯянд ки доктор, манам хеле мушкилӣ доштам, ба ман кӯмак кард, масалан имбирчой, фалон чиз. дар ҳақиқат ба шахсоне ки заифии мардонагӣ аз рӯи системаи асаб доранд ва ба ин чиз бовар мекунанд, эътиқод мекунанд, ба онҳо кӯмак мекунад. ҳарчанд агар шумо масалан мегуфтанд ки фалон чиз, фалон алаф ба шумо кӯмак мекунад, агар шумо ба он чиз эътиқод кунед, агар заифии мардонагии шумо аз ин ҷо бошад, ба шумо метавонад кӯмак кунад. ба он чиз шумо бовар мекунед. барои ҳамин дӯстони азиз, агар проблема дошта бошед, ҳатман ба духтур муроҷиат кунед, кӯмак кунад. На куркума ё ки хучу дигар чизҳо. баъзе чизҳо фоида доранд, масалан хуч витамини С дорад, иммунитетро хубтару беҳтар мекунад, вале гӯё ки тавбат кунад ин мушкилие ки шумо номбар кардед, мутаассифона не. Мушкилиро ёбед, муайян кунед ва дуруст тавбат гиред. мегузарем ба саволи 32. Саволи 32 менависад ки возбудители беҳтарин барои мард кадом аст, доктор? аз нигоҳи тиб. Хуб дӯстони азиз, возбудители беҳтарин барои мард, барои оное ки ҷавон ҳастанд ва мушкилӣ бо алоқаи ҷинсӣ доранд, ин албатта хоб аст. хоби дуруст ва кифоя, яъне зиёди бадам бояд набошад ва ками бадам набошад. дар умум 7-7.5 соат барои мард беҳтарин аст. ин возбудители беҳтарин аст. шумо возбудители гуфта, дӯстони азиз, агар доруҳоро дар назар дошта бошед, онҳо нодуруст бисёр онҳо возбудители ном мегиранд. онҳо ягон каса возбуждат намекунанд. ба қавле шуморо мардонагиятонро сахт кунадам хоҳиша ба вуҷуд намеорад ва мардонагиам ба шарте сахт мекунад ки ягон фактор бошад, ягон зан бошад, яъне факторе ки ҳамин чиз стимулятсия мекунад, яъне шуморо гӯем ки ба ҳаяҷон меорад. ва аз нигоҳи тиб, дӯстони азиз, ягон намуди возбудители доруҳоро ман барои шумо тавсия намедиҳам.
фақат пас аз муайян кардани сабаби бемории шумо мо духтурон метавонем дозировкаи дурустро ва чанд муддат истеъмол кардани шуморо ба шумо тавсия диҳем. бисёриҳо мепурсанд ки ҳамин вазмутилиро вақте мехӯред зарар дорад ё ки не. дӯстони азиз, ҳаст побочни эффектҳо ва ҳаст зарарҳое ки бениҳоят зарарҳои вазнин ҳастанд. Побочни эффектҳо яъне ҳолатҳое ҳастанд ки бемор мегӯяд ки ман истеъмол кардам, сарам дард кард ё ин ки рӯям сурх шуд, биниям маҳкам шуд, пуштам дард кард, ино ба хайран мегузарам. Вале ҳолатҳое ҳастанд ки дар ҳақиқат метавонад зарар расонад. Масалан, ҳолати приопизм ҳолате аст ки вақте шумо ин доруро истеъмол мекунед, дар баъзе ҳолатҳо, ино албатта кам рух медиҳанд, вале рух медиҳанд, метавонад мардонагии шуморо аз 4 соат зиёд сахт нигоҳ дорад. вақте 4 соат зиёд сахт истод, мардонагии шумо яъне кавернозни тела ҳам дохили он яъне азият мебинанд, зарар мебинанд ва некроз метавонад ба вуҷуд биёяд ва дигар мардонагии шумо кор намекунад. ва ин ҳолати ба қавле ургентне аст, неотложне аст. Бояд шумо ҳатман ба духтур дар ин ҳолатҳо муроҷиат кунед. вақте ин истеъмол мекунед, 4 соат зиёд мардонагии шумо сахт меистад. дигар ҳолатҳое ки бениҳоят камтар рух медиҳанд, вале рух медиҳанд, ин куршавӣ аст ва инчунин каршавӣ. ин хеле ҳолатҳоам аст. баъд ҳолатҳое ҳаст ки фишори хунро метавонад бениҳоят паст кунад. яъне стойкаи гипотензия мегӯянд. муддати тӯлонӣ метавонад фишори шумо паст шавад, ҳуши шумо равад. ин чизҳо албатта чӣ хеле гуфтам камтар рух медиҳад, вале рух медиҳад. мо ин чизҳоро дар таҷрибаи худ дидагӣ ҳастем. барои ҳамин ин чизҳоро барои шумо тавсия намедиҳам. фақат бо тавсияи духтур дозировкаи дуруст ва муҳлати дуруст шумо бояд истеъмол кунед. масалан, шумо ягон камбудӣ доред, фишорбаландӣ доред ё ки қанд доред ки сабаби заифии мардонагии шумо шудагӣ аст, мо духтурон метавонем барои шумо баъзе дозировка нависем ва мегӯем ки то ҳамин муддат истеъмол мекунед. дар ҳамин муддат бояд қанди шумо масалан паст шавад, фишори шумо бояд дуруст шавад, шумо бояд ё ин ки вазни худро партед. ва ин чизҳоро агар шумо риоя накунед, ҳамун доруҳо шуморо муваққатан кӯмак мекунанд ва пас аз басшавии истеъмоли ин дору боз ҳамон аҳвол мешавад. барои ҳамин бо тавсияи духтур метавонед онҳоро танҳо истеъмол кунед. аз пеши худ не. мегузарем ба саволи 33. саволи 33 менависад ки тестамолкунӣ дар мардон аз асаб мешавад ё аз рӯи беморӣ. хуб дӯстони азиз, беморон дорам меоянд мегӯяд ки доктор Умар, ман масалан 5 сол шуд оиладор ҳастам ё ин ки 10 сол шуд аз аввал тестамолкунӣ дорам ва чандин маротиба тавбат гирифтам, простатит гуфтан, тавбат кардам, вале натиҷа надод ва баъдан доктур уролог гуфт ки бояд ту назди духтури асаб равӣ. вақте пеши духтури асабам рафтам, гуфт ки ҳо аз рӯи асабат аст, тавбат кард, баҳрҳол натиҷа надод. барои чӣ? Ман мефаҳмам. тестамолкунӣ дӯстони азиз ду намуд мешавад. мешавад аввалин дараҷа ва ё ин ки дуюмин дараҷа. аввалин дараҷа ҳолате аст ки шумо аз аввали оиладоршавӣ, хонадоршавӣ ин мушкилиро доред. алоқаи ҷинсии шумо кӯтоҳ давом мекунад. дуюмин дараҷа дӯстони азиз дар давоми ҳаёт пайдо мешавад. аввалин дараҷа дӯстони азиз аз рӯи асаб нест. мушкили албатта дар системаи равонии инсон аст, дар системаи асаб аст. баъзе нейромедиаторҳо ҳастанд, масалан ё ки ҳассоснок будани сараки узви мардона аст, албатта онҷо то рӯи асаб мераванд, вале шумо аз духтури асаб рафта ин мушкилро бартараф наметавонед карда. дуюмин дараҷа дӯстони аз рӯи системаи асаб мешавад. чӣ гуна? масалан, шумо ягон стресс доред ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан, масалан бо ҳамсари худ метавонед ки ҳангоми таҳти фишору стресс қарор додан, гирифтор шудан, яъне метавонад мардонагии шумо заиф шавад. вақте мардонагии шумо заиф мешавад, организми шумо кӯшиш мекунад ки шумо тамом кунед, тезтар тамом кунед, ки то ин ки хоб нарафта аллакай шумо бояд тамом кунед. ин мисли гӯем ки механизми ҳимоягии худи шумо ҳаст ва дар ин ҳолат албатта ки тезтар тамом мекунед ва пагоҳ боз ҳамин кор шудан гирифт, шумо тезтар тамом кардан мегиред, ба хотире ки заифии мардонагии эректилная дисфунксия низ доред. барои ҳамин беморон вақте назди мо меоянд, масалан агар заифии мардона дошта бошад ва ҳам тестамолкунӣ, мегӯем аввал заифиро хуб кун. тестамолкуниро бартараф карда наметавонед. шумо ина тавбат кунед, инаш бо якбора тестамолкунии шумо, яъне заифии мардонагии шумо якбора заиф шуда меравад. аз рӯи асаб дӯстони азиз ҳамин гуна мешавад. яъне шумо бениҳоят зиёд хаста шудагӣ ҳастед, монда шудагӣ ҳастед ва ё ин ки стресс доред ё камбудии дигар доред, метавонад ба ҳамин ҳолат оварда расонад. ва дар ин сурат дӯстони азиз албатта мо бо духтурони психоневрологҳо кор мекунем ва мо метавонем ба ин гуна беморон кӯмаки худро расонем. хуб, агар шумо аз аввал дошта бошед ҳамин мушкилро, мутаассифона бо ин чиз шумо зиндагӣ мекунед. ин аввалин дараҷа аст ва бояд шумо омӯзед чӣ гуна алоқаи худро бояд дароз кунед. мо вебинар кардагӣ будем ва ният дорем ягон рӯзҳои наздикам боз як вебинари хуби дигар барои шумо таҳия карда пешниҳод кунем.
мегузарем ба саволи 34. Саволи 34 менависад ки фоизи 0 фарзанддор мешавад. Хуб дӯстони азиз, дар забони тиб урологияда мо ина азоспермия мегӯем, вақте ки дар эякулати шумо ягон сперматозоид вуҷуд надорад ва ҳатман бояд ду бор супорида шавад бо интервали якчанд муддат. Агар ки дар ду маротиба ҳамин чиз тасдиқ шавад, мо азоспермия мегӯем. Ду намуд мешавад дӯстони азиз. Якум обструктивная ва дуюм необструктивная. Обструктивная вақте ки ҳамон роҳи сперматозоидҳо гузаштанаш мушкилӣ дорад, яъне маҳкам аст, ягон мушкили дигар дорад. Пас авлодҳое ки модарзодӣ ҳамин роҳ вуҷуд надорад ва моя ҳосил мекунад, дар изофаҳои моя ҳастанд, вале наметавонанд баромаданд. Дар ин ҳолат шанси фарзанддоршавӣ бениҳоят баланд аст, вале танҳо бо роҳи эко ва ё ин ки иксӣ ва ҳатман бояд аз ҳамон изофаи худи моя гирифта шавад, ё ин ки аз худи моя бисёртар аз изофаи моя мегиранд. Дар ин ҳолатҳо беҳтару хубтар аст. хуб, дуюм ҳолат необструктивная дӯстони азиз, дар ин ҷо мушкилӣ зиёдтар аст. Вақте ки худи моя мушкилӣ дорад ва сперматозоидро ҳосил намекунад. Сабабош зиёд аст. Генетикӣ, масалан дар батни модар ягон мушкилӣ мешавад ва баъдан тавлид мешавад ва ҳамон генетически мушкилиё дорад. Бемории масалан Клайнфелтер аст ва дигарҳо. Ва ҳастанд ҳолатҳое ки масалан криптархизм дар синни соли хурдсолӣ, яъне кӯдак мояҳояш намефарояд, яъне ҳамин хел тавлид мешавад ки мояҳояш нест ва намефароянд ва падару модар ин чиз аҳамият намедиҳанд. Ҳамин гуна моя дар боло мемонад ва авҷ намегирад, яъне афзоиш намекунад аниқтараш. ҳолатҳое ҳастанд дӯстони азиз ки боз масалан ҳангоми архит, яъне илтиҳоб гирифтани худи моя, ҳангоми паротит, масалан як инфексияи вирусия ҳаст, бисёриҳо дар байни халқ ғоргӯша мегӯянд, ин ҷо варам мекунад, ғадуд зери меъдада метавонад зарар расонад ва инчунин дар худи ҳамон моя. дар ин ҳолат дӯстони азиз дигар моя метавонад ки сперматозоидҳоро ҳосил накунад. ҳастанд ҳолатҳои дӯстони азиз ки масалан бемор ягон бемории рак дорад, яъне саратон, метавонад лучевая терапия ё химиотерапия гирад ва ҳамин моя метавонад зарари бениҳоят вазнин бинад ва дигар сперматозоидо ҳосил нашавад. Вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз, дар ҳамин ҳолат ҳам шанс ба ҳар ҳол ҳаст. тахминан аз рӯи статистика то 50% ҳолатҳо ҳангоми микротезе шанси ёфтани сперматозоидҳо вуҷуд доранд ва ҳангоми эко иксӣ кардан, бисёртар иксӣ мекунад албатта, иксӣ метавонад то 28% шанси фарзанддоршавиро диҳад. Вале мутаассифона на дар давлати худамон. Барои ин чизро гузарондан технологияи хубтару беҳтар лозим ҳастанд. хуб, ба ҳар ҳол шахсоне ки аз бенаслӣ азият мекашанд ва азоспермия доранд, фоизатон 0 аст, бояд шумо роҳ афтода нашавед ва ҳатто бигзор 10% ҳам шанс бошад, бояд шумо то охир мубориза баред. Ростӣ вақте ҳамин гуна беморон назди ман меоянд, барои ман бениҳоят мушкил аст ин чизро фаҳмондан ки бародар ҳамин хел ҳолатҳо аст, дар шумо шанс бениҳоят паст аст, ё ҳастанд ҳолатҳое ки шанс умуман нест. Масалан ҳаст ҳолате ки делетсия мегӯянд, дар хромосомаҳо доранд, аз фактор аст, анализ месупоред, делетсия дар А, Б ва С дорад. Аву Б масалан умуман қариб ки шанс надоранд ва С метавонад каме ҳам бошад, ҳангоми микротезе гузарондан шанс дошта бошад. Микротезе ҷарои аст ки мо аз ҳамон худи придатка, аз худи моя аниқтараш сперматозоидҳоро мебарорем ва эко аниқтараш иксӣ мекунем. Барои эко ин чиз намешавад. хуб, эко чи аст, иксӣ чи аст? Ман дар навори гузашта фаҳмондагӣ ҳастам. хуб, боз мегӯям, роҳ афтода нашавед, ҳатман то охир тавбат гиред, мубориза баред, ҳатто бигзор 10% ҳам шанс бошад, бояд шумо ин корро анҷом диҳед. Аз эко ва аз иксӣ натарсед, агар шароити шумо имконият диҳад, ҳатман он чизро гузаред. Мегузарем ба саволи 35. саволи 35 менависад ки чӣ кор кунем ки писардор шавем? Дӯстони азиз, ин савола ҳастанд ҳолатҳое ки бениҳоят зиёд мепурсанд, майли ин боз бисёриҳо номнавис мекунанд, пардохт мекунанд ва назди ман меоянд, серьёзно ҷиддӣ мекунанд ки ака чӣ кор кунем ки масалан писардор шавам, 5 та духтар дорам ё ки 4 та духтар дорам, мехоҳам писардор шавам. ҳатто ман дидам баъзе навораҳо ки духтурам ҳастанд, ҳамин чиро ваъда медиҳанд ки мо тавбат мекунем, шумо писардор мешавед. ин чизро умуман куллан бовар накунед. дар дунё дӯстони азизам методикаҳои дурӯғ, масалан календару, моҳтобшаву, чун чизам хеле бениҳоят зиёд ҳастанд, вале ягонтаи онҳо асоси илмӣ надоранд. ин аз бесаводӣ мешавад дӯстони азиз, ба ин чизро бовар накунед. ва барои чӣ? Ба хотире ки тухмдони зан, яъне тухмҳуҷайраи зан аниқтараш X хромосома дорад, яъне хромосомаи ягона ки мебарад ин X аст. Ва мард бошад, дӯстони азиз, сперматозоидаш, як сперматозоидаш X дорад, як сперматозоидаш
масалан y дорад. Масалан 100 миллион сперматозоид агар барояд ҳангоми тамом кардан, 50 миллионаш x дорад, 50 миллионаш y дорад. агар ки x равад бо x-и зан якҷоя шавад, духтар ба вуҷуд меояд, яъне тавлид мешавад. агар y яъне якум дарояд, метавонад ки писар ба вуҷуд биёяд, тавлид шавад. ва кадоми ино якум мераванд, ина ягон кас яъне ба ин чиз таъсир расонида наметавонад. масалан агар шумо бемор дошта бошед, беморро меояд мега агар ака ман хунукӣ зиёд дорам, барои ҳамин духтардор мешавам фақат. ин хел нест. масалан шумо агар ягон хунукӣ дошта бошед ва ҳамун тухмдонои шумо зарар дидагӣ бошанд, албатта ҳам x ва ҳам y як хел паст мешавад. масалан 100 миллион неву масалан 50 миллион мешавад. ҳар душ 25 миллионӣ мешавад. ва ҳар тавбате ки мо мекунем, агар масалан хоҳам ки ина чиз бардорам, мо наметавонем ягон дорӯе кунем ки масалан x-аш паст шаваду y-аш фақат баланд шавад. ин хеле намешавад. тавбата мегиред, ҳар душ боз баланд мешавад. ва кадомаш дохили тухмуҷайраи зан мешавад, ина мо муайян кардан наметавонем. фақат як ҳолат ҳаст, дӯстони азиз, метавонад ба фарзанддоршавӣ барои писардоршавӣ кӯмак мекунад. ин эко ҳаст бо роҳи преимплантатсионное генетическое тестирование мегӯям. аввал ҳамун кӯдак ҷанина ҳангоми эко кардан, ҷанина як қисмакша мегиранд ва ташхис мегузоранд. агар ки писар бошад, метавонанд ба батни зан гузоронанд ва дар ин ҷо яъне ки писар тавлид мешавад. ҳаст ҳолати дигар, дӯстони азиз, шанс камтар аст барои муайян кардан. ин ҳам эко қатъ мешавад, ҳамун сперматозоидҳоро муайян мекунанд бо баъзе технология аст ва сперматозоиди гӯем ки y дор бударо метавонанд ба яъне ба ҳамун ҳуҷайра тухми зан якҷоя кунанд ва баъдан писар тавлид мешавад. ино бо роҳи эко мешавад, яъне бо роҳи сунъӣ ҳастанд. бо роҳи табиӣ мутаассифона вуҷуд надорад. ба ин чизо бовар накунед, дӯстони азиз. на ягон стресси шумо, хоби шумо, ин чизо умуман куллан ба ин чизо таъсир намерасонанд. хуб, мегузарем ба саволи дигар. саволи 36-ум саволи муҳим аст. чӣ хел мард худаш метавонад фаҳмад ки мардонагиаш аз рӯи асаб заиф шудааст ё ягон мушкили дигар мисли қанд ё ки простатит? барои чӣ саволи муҳим аст, дӯстони азиз? барои ин ки ҳамин чиз қадри шумо худатон мефаҳмед ки равед духтур ё ин ки кадом духтуре. хуб, ҳангоме ки заифи мардона аз рӯи системаи асаб мешавад, дӯстони азиз, шумо бо се аломат, бо се савол худатон метавонед муайян кунед. якум савол ин аст ки масалан саҳар ё давоми рӯз ё ин ки шабона ягон маротиба мардонагии шумо сахт мешавад ё ин ки не? бемор мегӯяд ки мешавад. давоми рӯз ё ки саҳар чанд маротиба сахт мешавад, давоми рӯз ё ки шабона чанд маротиба сахти хуб мешавад. пас 100% мо муайян карда метавонем ки инҷо мушкилӣ дар ин ҷо аст, на дар поён. ва дуюм мегӯяд ки доктор, ман 100% будам, ягон мушкилӣ надоштам, ҳамин як борам хел шуд. гӯем ки шурӯъшавиш як бора мешавад. масалан аз рӯи бемори қанд бошад ё ин ки простатит, аввал хуб аст, бемор мегӯяд оҳиста заиф шудан гирифтам, давоми ним сол ё ин ки 1 сол, қанд бошад 2 сол 3 сол. ва ҳангоми системаи асаб бошад, мушкилӣ дар ин ҷо бошад, дӯстони азиз, шумо як бора бо ин чиз гирифтор мешавед. сеюм, дӯстони азиз, ситуативност дорад, яъне баъзе ҳолатҳо хуб аст, баъзе ҳолатҳо хуб нест. бемор мегӯяд имрӯз хубам, пагоҳ ё ин ки пагоҳи дигар хуб нестам, заиф мешавад. ин албатта муайян ҳаст, маълум аст ки аз рӯи системаи асаб аст. хуб, агар шумо масалан ягон мушкили дигар надоред ва бо ҳамин се аломат муайян кардед ки мушкилӣ дар ин ҷо аст, пас метавонед муроҷиат кунед, ба шумо кӯмак мекунем. вале агар ҳолатҳое ҳастанд ки смешини ҳам ҳастанд, дӯстони азиз, масалан дар бемор боз метавонад ягон бемори дига ҳам бошад. бисёртар масалан бемори қанд дорад, албатта заифи мардонагиаш пайдо мешавад ва инчунин боз системаи асаб низ хушк мешавад, системаи равонӣ асосан, ва бемор яъне боварӣ ба худашро гум мекунад. мегӯяд аллакай медонад ки заифӣ ҳаст, мегӯяд оз алоқаи ҷинсӣ кунам, боз заиф мешавад, ҳамин хел гӯем ташвиш шудан мегирад. албатта ин стресс ва ташвиши як бора боз заиф карда рафтан мегирад. ва ҳолати равонӣ ҳам ҳамин хел аст, дӯстони азиз. шумо масалан саҳар хуб ҳастед, ягон мушкилӣ надоред, давоми рӯз ва ё ин ки ҳангоми алоқаи ҷинсӣ кардан аллакай фикр дар сар мезанад ки ҳозир метавонам ё ин ки наметавонам, ягон мушкилӣ нашавад, боз заиф нашавад, албатта шумо заиф мешавад. ина дар забони тиб синдром тревожного ожидания сексуальной неудачи мегӯям. ва ин беморонам мо кор мекунем бо ин гуна беморон, албатта ҳамун бовариро ба онҳо
мо пас аз тавбат кардан ва фаҳмонда додан мо метавонем барқарор кунем чиза. Вале албатта вақт зиёдтар мегирад, вале мушкил нест, мо метавонем. Вале агар шумо простатит доред, ягон мушкили дигар доред, фишор баланд доред, мо метавонад заифии мардонагиро ба вуҷуд биёрад. Дар 99% ҳолатҳо боз системаи равонии шумо хуш мешавад. барои ҳамин бо ҳамин се саволот худатон муайян мекунед ва ба назди духтури лозима меравед. Хуб, мегузорем ба саволи дигарӣ. Саволи 37 менависад ки дар пешобам хун пайдо шудагӣ аст. Барои чӣ? Хуб дӯстони азиз, агар дар пешоби шумо хун пайдо шавад, одатан аз рӯи омор метавонад 6 мушкилӣ дар шумо дида шавад. Аз ҳамин 6 метавонад яке аз онҳо бошад. Якум, ин бисёртар, ин бемории санги пешоб аст. Вақте ягон санг аз гурда мефурояд, метавонад ҳамон роҳҳои пешобгузарро, яъне ҷароҳат диҳад ва хун пайдо мешавад дар пешоби шумо. Дуюм, дӯстони азиз, илтиҳоб дар роҳҳои худи ҳамон шошаи таносул. Метавонад цистит бошад, уретрит бошад, метавонад простатит бошад, пиелонефрит бошад ва ғайраҳо. Ин чизҳо ҳам метавонад сабаб шавад. Сеюм, дар шахсоне ки калонсол ҳастанд, аз 50 сола боло зиёдтар аденомаи ғадуди простата дида мешавад, вақте ки гиреҳҳои аденоматозӣ дар худи ғадуди простата яъне авҷ мегиранд ва роҳи пешобгузарро зер мекунанд. Ва дар бораи ин чиз боз зиёдтар ҳозир суҳбат мекунем. Дигар мушкили травма аст, яъне ҷароҳат бардоштан. Вақте шумо ягон чиз дар ҳамон узвҳои таносули шумо, пешобдони шумо, як гурдаи шумо мерасад, сахт ҷароҳат мебардоред, метавонад дар пешоби шумо хун пайдо шавад. Ва панҷум, дӯстони азиз, бисёртар метавонад ягон омос ё ин ки ба қавле саратон, рак дар роҳҳои системаи ҳамон шошаи таносул бошад. Дар масона бошад, пешобдон, ё ин ки дар гурда бошад, ино метавонанд ҳамин гуна аломатҳоро диҳад. Ва яке аз бемориҳое ки албатта камтар рух медиҳад, вале инам метавонад сабаби пайдошавии хун дар пешоб шавад, ин бемории гломерулонефрит аст, яъне илтиҳоби ҳамон худи гурда, ба забони оддӣ гирем, илтиҳоби аутоиммунӣ аст. ин чиз ҳам дӯстони азиз метавонад сабаб шавад ва барои муайян кардани сабаби ин ҳолат албатта шумо бояд ба духтур уролог аввал муроҷиат кунед, муайян кунед ва баъдан тавбат гиред. Ва ин аломате аст ки шумо бояд нодида нагиред. Ҳатман дар шумо ин чиз бошад, мадди аввал бояд ҳатман ба духтур уролог муроҷиат кунед. Мегузорем ба саволи дигарӣ. саволи 38 менависад ки барои чӣ пас аз алоқаи ҷинсӣ агар пешобкунӣ месӯзад? Дӯстони азиз, сӯзок ҳангоми пешоб кардан пас аз алоқаи ҷинсӣ на ҳама вақт метавонад беморӣ бошад. Агар ин кам бошад, масалан 5 дақиқа 10 дақиқа бошад, пас аз алоқаи ҷинсӣ кардан сӯзок дошта бошед, ягон мушкиле нест, бисёр вақт ин бартарафшаванда аст, худаш мегузарад. Вале агар шумо аз ин чиз зиёд азият мекашед, муддати бениҳоят дуру дароз, ним соат, 1 соат давом мекунад, албатта дар ин ҳолат мо бояд бинем ки чӣ мушкиле доред. баъзе ҳолатҳо метавонад мушкилӣ дар роҳи пешобгузар бошад, масалан уретрит. барои муайян кардани сабаби ин ҳолат албатта шумо бояд ки пас аз алоқаи ҷинсӣ кардан пешоби худро супоред, мобайни пешоби худро месупоред, аввалашро сар медиҳед, мобайни пешоби худро месупоред барои таҳлили умумии пешоб ва инчунин бакпасев барои ёфтани бактерияҳо ва антибиотика грамма, яъне барои муайян кардани антибиотикҳо зидди ҳамин бактерияҳо. ва агар шумо бо ягон нафар бегона, бо ягон зани бегона масалан алоқаи ҷинсӣ кардагӣ бошед ва хавф дошта бошед, албатта шумо бояд пешоби саҳарии худро, саҳаринаи худро, аввали онро барои ПЦР, барои бемориҳои гузаранда бо рӯи алоқаи ҷинсӣ супоред. Дар ин ҳолат мебарояд ки кадом намуди инфексияҳоро шумо гирифтагӣ ҳастед ва зидди ҳамон метавонед тавбат гиред. саволи 39 менависад ки мардонагиам чанд муддат мешавад ки каҷ шуда истодааст? Барои чӣ? Хуб дӯстони азиз, каҷшавии узи мардонагӣ зиёд ҳолатҳо бо сабаби бемории пейранӣ мешавад. Пейранӣ ҳолате аст ки дар пардаи сафеди худи узви мардона, ба забони русӣ белочная оболочка мегӯянд, як бофтаи фиброзӣ пайдо мешавад. ва ин бофтаи фиброзии дӯстони азиз сахт аст ва метавонад оҳиста калон шудан гирад. вақте калон шудан гирифт, масалан аз ҳамин поён бошад, ҳамин узви мардонагӣ дар тарафи поён каҷ мекунад. Аз пара бошад, масалан аз ин тараф бошад, як тараф каҷ мекунад. ва бояд қайд кард ки чунон каҷ мекунад ки фақат шумо дар ҳолати эрексия, сахтшавии узви мардонагӣ онро метавонед аҳамият диҳед ва метавонад дард диҳад ва ин чиз метавонад заифии узви мардона диҳад. агар угл, яъне каҷии он углаш зиёди бад бошад, масалан ин гуна бошад, шумо аллакай алоқаи ҷинсӣ кардан наметавонед. бемор мегӯяд ки мардонагиам сахт мешавад, вале алоқаи ҷинсӣ кардан наметавонам. ин бемории пейранӣ, дӯстони азиз, албатта роҳҳои
тавбат вуҷуд дорад. Якумаш сабабаш то ҳанӯз теория вуҷуд дорад. Яке аз теорияе ки зиёдтар мақбул аст, ин теорияи микроҷарроҳат бардоштани худи узви мардона аст ҳангоми алоқаи ҷинсӣ. Масалан, узви мардона бисёре баъд қад рост шудан гирад ҳангоми алоқаи ҷинсӣ. Метавонад дар ҳамин қисм микротрешинаҳо, микроҷарроҳиҳо шавад ва ҳамин микротрешинаҳо бо пардаи яъне фиброзӣ пур мешавад ва метавонад перанӣ ба вуҷуд биёяд. Ва тавбат вуҷуд дорад, дӯстон азиз, тавбати консервативӣ бо доруҳо вуҷуд дорад, УВТ вуҷуд дорад, вале дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона метавонад кӯмак нарасонад. Дар клиникаи Евромед бо пас аз тавбат кардан албатта мебинем ки кӯмак накард, ҷарроҳӣ мегузаронем. Ҷарроҳӣ метавонем масалан ин гуна қад бошад, мо аз ин ҷо метавонем бо несбит дузем ва ин гуна росташ мекунем, каме кӯтоҳ мешавад ва ё ки ҳамон бофтаи фиброзиро мегирему ба ҷош дигар бофтаро яъне пайванд мекунем. ҳама ин ҷарроҳиҳо дар клиникаи Евромед дӯстони азиз вуҷуд дорад. Агар дар шумо каҷшавӣ дида шавад, шумо азият кашед, ҳатман муроҷиат кунед, мо ба шумо кӯмак мерасонем. Мегузорем ба саволи охирин. Саволи охирон, саволи 40 менависад ки падарам аденома дорам ва шаби дароз пешобкунӣ мехезам. Кадом вақт бояд ҷарроҳӣ кунем? Хуб дӯстони азиз, ҳолатҳое ҳастанд ки агар аденома шумо дошта бошанд, метавонед ҷарроҳӣ накунед. Хуб, аденома худаш чи аст? Аввал фаҳмонам. Аденома ин пайдошавии бофтаи аденоматозӣ дар дохили ғадуди простата аст. Ва ин аденоматоз, дӯстони азиз, ин бофтаи хушсифат аст. Ин бемории рак нест. Ин бемории омоси хушсифат аст. яъне ягон мушкилӣ ба дигар ҷо намерасонад, фақат мушкилии механикӣ дорад. яъне ҳамон роҳи пешобгузарро танг мекунад. Бисёр беморон шикоят мекунанд ки доктор, падарам яъне ё ин падараш мегӯяд ки пешоб мекунам, фишор надорад, напор надорад, ба қавли ё ки давление надорад, ё ин ки мегӯяд пешоб мекунам, фикр мекунам пешобам мемонад. Мегӯяд ки пешоб мекунам, шаби дароз пешобкунӣ мехезам, 5-6 маротиба ва ё ин ки зиёдтар. Кадом ҳолатҳо дӯстони азиз мо аденомаро ҷарроҳӣ мекунем? Аслан дар 4 ҳолат агар шумо аденома дошта бошед, ҳатман бояд ҷарроҳӣ кунед. Якум ҳолат вақте ки пешоби шумо пурра маҳкам мешавад, ё ин ки пешоби падари шумо, бемор мегӯяд ки падарам пешоб накарда истояст, ё ин ки бемор худаш мегӯяд духтараш, бемор пешоб карда наметавонад, мо катетр мегузорем, яъне ё ин ки як ба қавли найчае аст ки ба пешобдон мегузорем ва бемор пешоб мекунад. Ина мегирем, боз пешоб маҳкам мешавад. Дар ин ҳолат шумо бояд ҳатман ҷарроҳӣ кунед. Дуюм, вақте пешобдон зарар мебинад, вақте муддати тӯлонӣ ҳам ин гуна мушкилӣ дорад, албатта девораи пешобдон зарар мебинад ва пурра дигар пешоба холӣ кардан наметавонад. Мо беморро ташхис мегузаронем, узӣ мекунем, мебинем пешоб мекунад, меояд, боз узӣ мекунем, мебинем пешобдонаш пури пешобдон аст. Пешоб аст анихтараш, яъне 200-300 мл пешоб дорад. Дар ин ҳолатҳо бояд шумо ҷарроҳӣ кунед. Ва пешоб боқимонда дӯстони азиз якчанд зарарҳо дорад. Метавонад дар ҳамон пешобдон санг ҳосил шавад, инфексияҳо ба вуҷуд биёянд. Ва сеюм ҳолате ки бояд шумо ҷарроҳӣ бояд кунед ҳатман аденомаро, вақте ин пешоби боқимонда зиёд шудан мегирад ба гурда, бо роҳи ретроградӣ зарари худро мерасонад. Дар ин ҳолат бояд шумо ҳатман ҷарроҳӣ кунед. Ва чорум ҳолате ки шумо бояд ҳатман ҷарроҳӣ кунед, дӯстони азиз, ин бениҳоят зуд пешоб кардан аст ва бо сабаби ҳамин аденома. барои ин ки дигар бемориҳо ҳам вуҷуд дорад ки бемор шаби дароз метавонад шикоят кунад ки барои пешобкунӣ аз хоб бедор мешавад. ва агар исбот шавад ки бо сабаби аденома аст ва шаби дароз чанд маротиба падари шумо ё ки худи шумо аз хоб бедор мешавед, пешобкунӣ мехезед, албатта дар ин ҳолат бояд шумо ҷарроҳӣ кунед, ба хотире ки хоби дуруст накардани шумо ба ҳолати равонии шумо бениҳоят сахт таъсири манфӣ мерасонад ва шумо аз асабхастагӣ, аз бехобӣ, мондашавӣ аз ин чизҳо бениҳоят азияти сахт мекашед ва сифати зиндагии шумо куллан тағйир ёфта паст мешавад. барои ҳамин дар он ҳолатҳо бояд шумо ҷарроҳӣ кунед. вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз, муайян кардани ҷарроҳӣ, яъне нишон дод барои ҷарроҳиро танҳо духтур пас аз гузарондани муоинаи пурра метавонад ба шумо диҳад. агар ки муоинаи пурра набошад, ҳеҷ гоҳ яъне саросима нашавед, агар ҳолати фавқулода ё ин ки ургентни, неотложный набошад. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. фикр мекунам ман тавонистам ба чанд саволҳои хуби шумо ҷавоб гардонам. ҳатман агар саволҳо бошанд дар самти урология, андрология ва ё ин ки ҷарроҳӣ, дар зери ҳамин навор хоҳиш мекунам дар комментариҳо нависед. мо ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем дар наворҳои оянда. ҳамин гуна навор мекунам ва барои шумо пешниҳод мекунам. ва ҳатман фаромӯш накунед оиди корти клиникаи Евромед. 3 корт аллакай гузоштем. аз ин пас 3 корти мегузорем. ҳатман дӯстони азиз дар комментария фикру ақидаи худро нависед, ягон чиз нависед.
ва ҳатман лайк гузоред. Агар обуна набошед, ҳатман обуна шед ва аз ҳама муҳим ин наворо ба дӯстони худ, дӯстони азиз равон кунед. Худованд нечгоҳ, меъмор нашавед. Хайр.